салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро, ҳамин илтимос, ҳамин навора паҳм кунен, падилӣ кунен, ёро рафиқотонда роӣ кунен, лайк монен, комментария бинависен ки ҳамин навор паҳм шава. ҳамин духтара гум шидай, айнаҳум километрай, номуш Умедай, соли таваллуд 2008, 21 ноябр айхона биромадай, дига неса, яъне ки ба мактаб рафтагӣ бо либоси мактабиш гум шидагай. аз ҳаматон хоҳиш мекунам ки ҳамин навора паҳм кунен, лайк монен, ин ҳамин рақамҳои хонаводашай. агар шахсе дар борааш ягон маълумот медона, занг бизанед. агар ки маълумотам ки намедонем бародаро, ҳамин видеода лайк монед, падилитиш кунед, ҳамин навор паҳм шава, чанд қа паҳм шава, ҳамон қа шанс мешава ки шахсе ки дидай дар куҷояй ва дар чӣ ҳолатай ва чӣ кор кардесай. аз ҳаматон хоҳиш мекунам. ҳамин навора ман дар видеои ҳоҷи Дӯстмурод дидам, яъне хостам ки ба ҳамин кӯмак кунам, яъне ки бо як видеои дига ман мекунам ки бод шояд ки ай подписчикои ма ё ки наворое ки дар топ меғалта, аз ҳамиён дида шояд кадоме дар бораш маълумот бидона, гав мезанад. ина номрош занг бизанед, хоҳиш мекунам. хонободу сарбаланд бошед. ассалому алайкум муҳоҷирони азизу муҳтарам. қурби асъори миллӣ имрӯз барои шумо мегӯям. $100 1092 сомонӣ, дар бонки эсхата 1000 рублей 125 сомонӣ, бонки ҳумо 124 сомонӣ. бачакҳои хушрӯ ва духтаракҳои нозанин бахил намешем, якта лайки бепула мезанем. Орион бонк 123 сомонӣ, амонат бонк 124 сомонӣ, лайка колокольчика меҷиқем. амонат бонк 124 сомонӣ. то видеои оянда, худоҳофиз. бародаро, ширкати дороигиҳои муроҷиат кардестам. дорои простати дорем, геморрой барои памят, сосуд, бесплодный мужской, женской, яъне ки барои фарзанд шудан, гайморит, барои ҷигар, давление, барои зирени чашма равшон кардан, набрат вес, дорои кирм барои одами калон майда, мужской сила барои касалиҳои қан, барои касалиҳои гурда, астраханоз, женское здоровье, кадоме дар кор бошад, занзанин барои жулудка, кадоме дар кор бошад, занзанин. иншоалло ки баъд тамоми шаҳрҳои русия равон мекунем. маромад номеро дарои экран. бачаҳои оча, духтаракҳои нозанин, якчанд каналҳои фурӯшӣ барои шумо албатта тақдим мекунем ки аз 500 дона подписчик то 43000 дона подписчикара. каседе ки дар корай, занг бизанен, бизнес любой кор мешава карда. мутахассисо шуморо интизоранд, зуд бошен.